салом дӯстон, чун зимистон дар авҷ аст ва ҳаво инчунин хунук аст, бисёриҳо дар фикри онанд ки чӣ тавр машқи пагоҳи рӯзиро дуруст ба ҷо оранд. Ин вазифа хеле содда мебошад, агар таги дастон смартфон бошад. Ҳамагӣ 5-10 дақиқа дар як рӯз ва то баҳор қадду қоматон шояд ки расон мешавад. Инак 3 замима барои машқ дар хона ки баъзан аз он худи ман низ истифода мебарам. Инак рафтем. хуб, якум замима, ин замимаи 7 минут упражнение, яъне 3 минут упражнение. Барои чӣ ин замима? Барои он ки ин замима яке аз беҳтарин замимаҳои соли 2016 буд. Бо Google Fit инчунин кор дорад ва зиёда аз 3 миллион нафар аз ин замима истифода мебаранд. Хубии замима дар чист? Яъне шумо видео тамошо мекунед бо дарс, инчунин ҳар як гӯем машқ бо инчунин видео ва матнҳо гузаронида мешавад. инчунин шумо тариқи календар метавонед машқҳои худро идора карда бошед. Дуюм замима, ин замимаи тренировка для дома никакого оборудования. Яъне ин низ мисли барномаи қаблӣ аз якчанд намуди машқ иборат аст. Яъне метавонед барои пресс, барои пойҳо ё ин ки тамоми баданро обу тоб дода бошед. Ҳамагӣ якчанд дақиқа дар як рӯз ва созандагони барнома кафолат медиҳанд ки қадду қомати шумо рост мешавад. барномаи сеюм, ин барномаи табата мебошад. Яъне табата фарқияти асосии ин барнома аз барномаҳои қаблӣ дар он аст ки шумо метавонед машқҳоро на 7-10-15 дақиқа, балки 4 дақиқагӣ истифода кунед. хуб, агар шумо вақти боз камтар дошта бошед, метавонед аз ин замима истифода баред. хуб дӯстон, ин замимаҳоро метавонед тариқи ссилкаҳои дар поён оварда скачат карда бошед ва дар шарҳ нависед ки оё шумо аз чунин барномаҳо истифода мебаред ё на.